Ассалому алейкум. Дар ин видео шумо оиди чӣ хел қадар пул паатофтан Тоҷикистон ба, яъне ки Россия через Сбербанк чӣ хел Тоҷикистонро фисондан, бо кадом роҳ ва кадом роҳ фоидаовартар, яъне ки фоизи кам мегиранд, яъне комиссии кам мегиранд. Дар ин видео метавонед шиносой пайдо кунед. салому алейкум. Барои гузарондани пул ба Тоҷикистон бо воситаи Сбербанк медароем ба менюи платежи, меню брондагӣ, ҷои дакори зарубежом ҳамонро пахш мекунем. Шумо метавонед чор роҳи фисондани маблағ бошад. Айн роҳи осонаш по номери телефона, яъне ки он кошелёке ки ба номери телефон пайваст карда шудагӣ, ҳамонро медароем. Так, Тоҷикистон, яъне ки давлати дидакора метавонтон агар ба кадоме аз инҳо шумо дошта бошед, хоҳ Арванд ё ин ки Алиф ё ин ки бонк. Мо дар ин видео се бонки асосӣ ё ин ки бисёр истифодашаванда барои истифодабарон, яъне ки пользователям. Так, Алиф банк вай кошелёк дорад, Душанбе Сити кошелёк дорад ва банки Эската кошелёк. Ҳар се ҳамина дида мебароем. Якум Алиф банкро медароем. Алиф банк суммаи дакора, яъне ки примерно 50,000. номери қабулкунанда, яъне ки номери ки ба электронни кошелёкаш пайваст бошад. Продолжить. инҷо ваҳои лозим мебарад, маълумотро лозима. Инҷо мо ҷои дакориш сумма зачисления валюта карте, яъне ки манин курс конверсия 1 сомонамо 6.37 рубл. Яъни Алиф. яъне ки шумо агар 50,000 гузаронтон, примерно тақрибан 50,000 агар гузаронтон, карти шумо бо суммаи сомонӣ 7,850 сомон мегузарад. Анакнун дигар бонка мебинем. Душанбе Сити карта дорад, боз суммаи дакора, номери кошелёке ки пайваст шудагӣ. Продолжить. инҷо даже ваям Душанбе Сити ҳатто ки номи пользователя задагӣ нест. Номи пользователь, номи клиент задагӣ нестанд. Хайр, майла, рафтем дальше. Курс конверсия 1 сомонамо 6.39, яъне ки ин барои 1 сомон доданаш мӯлтар мегиранд. вай 6.37 буд, ё 6.39, 2 копейка ҳар як, вай 1 сомон зиёд. яъне ки шумо 25 сомон кам мебиёд аз ҳамун 50 сомоне ки мегузаронед, то есть 50,000 ки мегузаронед, 25 сомон кам мебиёд. 25 сомон. ҳоло мо нагуфтем ки комиссия ин 1% мегузарондагии ваёмо ҳар як
1000 ба то есть то 3000 через кошелек мегузаронӣ ки боштум 1% мегирад. Вай камаш 3%, 3000 кам бошад, яъне ки 30 рубл мегирад. Хо вай 10 рубл мегузаронтон, хо 2999 мегузаронтон, 30 рубли гифта мегирад. Дальше масалан 4000 гузаронтон. Видеои пештарава ман ина уже гуфтагӣ. Так, ана 25 сомон кам мебиёд, яъне ки кошелёки душанбе ситио 25 сомон кам мебиёд. Дальше дигар ана акнун бонки Схт мебинем. Бонки Схт суммаи фиристодашаванда, номери қабулкунанда. Так, продолжить. Номер қабул кунанда. Так, ному насаб тӯри буромад. Ана акнун курс конверсия акнун инҷа бинтон. Курс конверсия 635. Яъне ки ҳама фоидаовартарин ин бонки Схт мебошад. шумо агар 50000 гузаронедтон 7875 сомон мегузарад. ин ба дигарош нигоҳ карда, яъне ки алиф 25 сомон, душанбе 50 сомон фоидаовартар, 50 сомон зиёдтар мегузарад. фоизи ини душанбе назар ба Схт зиёдтар. якон худатон хулоса боротон. ман ку хай бештар Схт истифода мебарам. шумо кадомеошо бештар истифода мебаритон, имконитон хай комментарий навистон. агар видео маъқул бошад лайк, подписка ҳамаша айс набурод. сони дигарова падилиса кардан имкон бошад падилиса кунтон, то ки дигароям фаҳманд кадом бонк фоидаи бештар мебиёрад, яъне ки фоизи кам дорад ва пули кам мегирад барои ирсоли маблағ Россия ба Тоҷикистон. То дидор.